Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракату. Видео обращение ман ба духтаро, ба бачаҳои тикток, ки чӣ мода буромада дар тикток ба ҳамон мода рақс мекунанд. Оле духтароро бинӣ дар тикток лаб булуч мебаранд рақс мекунанд. Вақте мехезӣ ва мегӯ ки хуари апаита наку ба мусулмон ина намезеба. Ответ метя. Корот набоша мега. Гури ту отдельно, гури ман отдельно. Бародароли дар тикток бо як модаи навай. Зан худша мард мекунад ё мард худша зан мекунад, мебаранд рақс мекунанд. Мард ки либосҳои занакӣ мепӯшад, мебаранд рақс мекунад. Бо ҳамун видеои худашон изонро кашида мегиранд дар тикток мепартонд. Фикр намекунанд ки ҳамун видеои ҳавайёра ҳамаи миллатҳо тамошо мекунанд. Ана хеле бадбахтҳо обу рӯи миллати тоҷика мерезонанд. Барои авай бародарои аҳли ислом, хуаро, апо, илтимос ҳамин коротонро бас кунед. Дар тикток худтонро шарманда накунед. Ҳар яке шумо ака, апа, падару модар доред. Илоҳим худованди бузург тамоми халқи муҳоҷирро дар паноҳи худаш нигаҳбон бошад. Ба кисаи пур ба сари баланд ба ватанаш баргарданд.